барои дастгирии мо дар ссилкаи комментария закрепитшуда даромада бо промокоди тоҷдор регистратсия кунед ва бонуси муайянро гирифта бозиҳои варзиширо ҷолибтар тамошо кунед. Таджикистан, Бапеш, завтра я буду у вас. Утром вылетаем. Красотка. Как же здесь красиво, и погода просто топ. Таджикистан, мы на месте. Наконец-то я прилетел. Я очень давно хотел сюда прилететь. И вот, я здесь. дӯстон, мо ба шумо либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешниҳод мекунем, ки онҳо ҳам стили спортивни ва ҳам стили классика мебошанд. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон аст. одамони боварӣ ва нархҳои дастрас. барои тамошо кардани дигар намуди либосҳо дар ссилкаи телеграм канал ки дар зери комментария ҳаст, худи ҳозир дароед ва либоси таби дили худро интихоб намуда фармоиш диҳед.